Бовар кунед, ҳамин қа Душанбе шурӯъ шудае, ки ҳамин дурин Душанбе медурой, даҳанат мекана. Қариб як саат даҳанам кушода истодам, як роҳгузар гуфт: «Э, ака, даҳанта пӯш, ягон паша даромада посадка накуна». Дар ҳақиқат ба зеб шудааст, а? Ота мара ҳамин қишлоқ ба Душанбе барои се газета роҳӣ кард, ман ду газета харидаму пули як газетаи дигашта сигарет харидам. Душанбе зебо, хушрӯ, ба зеб, лекин ҳамин гуфтам, автобуси 8-да савор мешавам, дар онҷо медонед чӣ гап? Тела тела, буҷум буҷум, буҷум буҷум, буҷум буҷум. Яке бинам, я ташкисама кофтаиста. Гуфтам: «Э, мардак, даста кисам бигӣ». Мегардам, мега ки дасти ман нестай, дасти худта. Гуфтам: «Чӣ дурӯғ мегӣ, дасти ман дар кисаи дигар каса». Бовар кунед, ай тарси ман ҳамон автобус ба савор шуда натонистам. Рост пеши троллейбус рафтам, пома дар помоча кашмондам, ток зад. Ай тарси ман дар шохаҳои троллейбус кашол шуда омадам. Душанбе зебо, хушрӯ. Гуфтам, ҳамин Душанбе як духтара ба қаб кунам, қишлоқ барам ёрдамчи очам шава. Ҳамин қаб мекунам, қатим ҳеч ки гап намезана. Я таш медонед чӣ мега? Мега ки: «Да пошёл ты к чёрту кишлачный». Ко ҳамҷо бестим, ягон таш меомадагист. Ой, маршрутка, маршрутка, останови, маршрутка! Автобус, автобус! Намеиста, иҷода намеиста, пур мегузара автобус. О. Маршрутка, останови! Это я, маршрутка! Э, маршруткаам намегира одамора, пур мегузара. Что же мне делать, господи? Я на работу опаздываю. Господи, что же мне делать, а? Придется подождать. Худо тият, ина ба пои худаш меояд. Молодой человек. Лабай. Подвиньтесь, пожалуйста. Нағзум, созум, худо бизанам. Молодой человек, вы меня не поняли. Подвиньтесь. Хонангиҳо ҳамаш созанд. Молодой человек, вы меня не поняли. Подвиньтесь. Ҳамсоя, чӣ кор мекунӣ? Худ ма пурсина, да пеши чиштам. Мегум, галават кам кам дар мекунӣ, чӣ бало? Биё иҷа буши. Сумасшедший дом. Садись кун. На-на-най, на-най. А! Повсюду сумасшедший. На-на-най, так я. Мгм. Нозамблилло, мегазидае. Қишлоқ барем, саг дар кор нест. Эй, здрасти, здрасти. До свидания. Раҳмат. Мегум, время чандай? Турам намедони, чӣ бало? Э, девушка хон, знаешь что? Что? Ам телевизор ретре я байд ёд гирифтам, бихонум та. Амқа байди нағзай, амқа байди хушрӯай. О, бихон, мега. Оз мехонум. Девушка хо, чи тамбо, чики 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 дам. Ин бача абсолютно шарму ҳаёт надорад. Рӯзи равшан капокап мекунад. Сумасшедший. Мегу, туфли отата пӯшиди. Что ты понимаешь? Это мода. А, мода мега, э. Ози, девушка хон. Да. Знаешь Да. что? Вай, ози, як, ду, се. Мой твой любишь. Что? Мешуху мегум, э, мой твой любишь. Что? Маршрутка! Маршрутка, останови! Маршрутка! Это я, маршрутка, останови, маршрутка! Э, девушка хон, э, исто, э. Что? Мой газета, твой чемодан часпидагонский. Правда? Э, вай, чархи гардуна, э. Ой, маршрутка, останови, маршрутка!